аввалин таронае ки дар ҳаёти Шамсиддин Рустам эҷод шуд кадом тарона буд? саломат бошед. Рости аввалин сурде ки мо сароида будем соли 2000 ба филм ки 7 давраи яъне ки талабагӣ. Шамсиддин бо кадом ҳунармандон ҳамкории зич дорад? мо бо ҳамаи ҳунармандон яъне ки ҳамкории зич дорем, бо устодон, бо шоирон, бо оҳангсозон. таронае ки Шамсиддини Рустамро ҳамчун Шамсиддини Рустам байни мардум маъруф кард кадом тарона? ба фикри ман ҳамин аст ки як тарона мо бо ҳамроҳи устод Наҷмиддин Қаландар омода карда будем, хона пур гандум. ба фикри ман ки он суруд хеле тамошобинои худро пайдо кард. таронаро мо бо ҳамроҳии Шамсиддин дугона кардем. ай хона пур гандум дилет намесӯзад чиро бар бачаи мардум. суол ё супоришҳое мавҷуд аст ки ба он бояд ҳатман посух биёбад. марман бод микрофонам а мехонем ба бинанда ҷавоб медиҳем. изҳори муҳаббат. вой ба ҳоли ман